салом тамошобинони канали Апаи Шаҳло. Ҳозир ман чихел ниҳол кардани мандарин ва лимонро ба шумо пешкаш мекунам. Ана ин сиропҳое ки ҳастанд, сиропҳои шуштани гулҳо ҳаст. Ман таблетка ҳаста, витамин аст, таблеткани порошок, витамин ҳаст. Ман аз ин писоке ки ҳаст, ман ин писок истифода мебарам зимистон. Мана якташа да ин холӣ кардагӣ, якташ да ин. Мана ман перчатка дорам, бахшиш ман ба перчатка карда наметавонам, дилам танг мешад. Ҳозир мегирем мана дугар шоки мо барои ман намехоҳам дута шуронам. ин лимона ки обш якҷоя мешуронам, мана инаш дута астай. анака мегирем ба калимаи бисмиллаҳи раҳмони раҳим. мана тамошобинони азиз, бояд писоки мо ман ҳамихел сиёҳ бошад. ҳолка фақат ин магазини аст, мо ай замин нагирифтем, барои чӣ ки дар зимистон гула касал мекунанд писоки заминӣ. ҳозир мо ай тубак ба я гирем. мана тамошобинони азиз, мо лимон мандарин мо ниҳол кардем.